Инак Гулбор Ғафорова, барномаи «Қандтазан» давом дорад. Мо дар боғи Камоли Хуҷандӣ ҳузур дорем. Чӣ хеле ки дида истодед, ана ҳаминҷа ба мо ҳозир беҳтарин аз беҳтарин одамоя кофта гаштем. Барои чӣ? Барое ки он ки бозии мо ба иштирок кунанд, барои он ки бозии «Қандатазан» ҳоло ягон кас қандаша назадааст. Барои ҳамин мо мековем бачаҳое, ки қандашона зананд. Ҳамба мо ҷустуҷӯба. Инак ТВ Салом, барнома давом дорад. Мо кофтем, кофтем ва ду қаҳрамон ёфтем. Манам Исмаилбон гавзни сакаряма баъди диджей, конечно. Так, ана ҳамин дута қаҳрамона ёфтем, ба барномаи «Қандатазан» иштирок мекунам гуфтанд. Номи шумо чӣ? Алишер. Номи шумо чӣ? Фаро. Алишерҷону Фарроҷон, шумо барномаи телевизиони Саломо тамошо мекунед? Тамошо мекунем. Кадом барномае? Салом. Салом ТВ. Салом ТВ. Барномаи Салом ТВ. Шумо? Салом ТВ. Салом ТВ. Барномаи «Қандтазанам» тамошо мекунед? Тамошо мекунем. Тамошо мекунед, лекин охирон вақтҳо нашудоса. Ана ҳамун барои ҳамин, бачаҳо, мо имрӯз буромадем, ки ана ҳамин қаҳрамоно ёбем, барномае оғоз кунем, сар кунем. Барои ҳамин, Алишерҷон ва Фарроҷон, шумо ба як озир шарти бозия ман мефаҳмонам. Монда дута линга ҳаст. Ана ҳамун лингаи шумо мепӯшед, линга кати то ана ҳамун фонтана дидошедми? Ҳамин фонтан то вай фонтана мери, давида линга кати. Хоҳед, медавед, хоҳед, меравед, хоҳед, хоб меред, лекин шумо ана ҳамун фонтан ба рафта гашта, чапа пеши ман ба мебиёед. Кадомитон якум назди ман ба омадитон, ман шумо ба тӯҳфа медиҳам. Шумо розиме? Тӯҳфа бо, албатта, шумо медонедтон, ки мо пул медиҳем. А рост, шумо чанд пул мехоҳедтон, барое ки шумо ғолиб биёед? 50 сомон. Бача, хато каростон. Сал ҳамун сал камтар кун, бенолша го, 5 сомон го, хай, 10 сомон. 40 сомон. Бачаҳо, Алишерҷон, ман ту ба 15 сомон метиҳам, агар ту ғолиб бураӣ. Чӣ хел, розимӣ? 30 сомон гӯед, майла. Не, не, розимӣ? 30 сомон. Не, 30 сомон, 30 сомон, си не, намешавад. Мешавад, мешавад. Намешавад, Холишерҷон. Сал камтар кун, 15 сомон, нимаша кун, нимаша. Ё ман кити савдо кардам. Ҳозир бачаҳо бепул мехараги инҷанда. Бепуло нест инҷа. Мана, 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 биё. Мана не мондана, ки сията линга нест. Рав, рав, ози мезанад туиҳо. Рав, мезанад ё. Алишерҷон ки Фарроҷон розӣ шуданд. Инак мо мехоҳем дута ана ҳамин бачаҳо ба линга мое диҳем. Рафтим ми? Линга кани, линга. Як, ду, се, рафтем. Қандатазан, неки ман дида истодам, ки шумо ҳартон дӯстми. Ту ҳозир ина партофта наомадӣ, а? Инҷа ист, инҷа ист, Фарроҷон. Туи халқ бенад, қаҳрамонаша бенад халқ. Ҳозир ман дида истодам, ки ту ҳамун ними раҳ худат якум омадоста будию, неки диди, ки ҷӯрат қафонда мондагӣ, пешаш ба истода, баъд қати якҷоя омадӣ то на? Ту партофта намеомадӣ, а, ҷӯрата? Молодец. Қандатазан, қандатазан. Ту кисони гавзно. Фарроҷон, здравствуйте, Алишерҷон. Ман мефаҳмам, шумо ҳартон дӯст, шумо наздик шуда истоданатон дакору, лекин ман Фарроҷон ба тӯҳфаи супурданам дакор. Фарроҷон, ҳозир мо аз телевизиони Салом ва аз «Молочная радость» ана ҳамин ҷӯратон ба ана ҳамин йогуртоя месупорем, чунки ин кас камтарака қандашонро нахӯрданд. Дидида, якум шумо биромадид ку. Мана ҳамин Алишерҷон ба ҳа йогурт, ин йогурта хӯрда, албатта, ҳаракат кун. Фаҳмидия? Хонанда чӣ ки ёвӣ, линга меёвӣ, простынь меёвӣ, худата пешону даб. Фаҳмидия? Ҳаракат кун. Ана, Фарроҷон, туба набошад, мо ҳозир аз ширкати телевизиони Салом ба ту ана ҳамин 15 сомонӣ. Ту худат ҳаракат кара, кор кара, ёфтагита месупорим. Фақат мороженое бисёр нахӯр. Тамом, саломат бошитон. Як бор дига табрик шумона. Боз, Фарроҷон, ана ҳамин Молочная радость, сырные палочки нағз мебинеми, инам барои ту, Фарроҷон. Ва ман мехостам аз ту пурсам, ки ягон ҳофиза ту мехоҳӣ, аз телевизиони Салом клипаш равад? Намехоҳӣ? Фарқаш не, вай русӣ, вай тоҷикӣ, вай англисӣ, мо ёфта мемонем. Не, намехоҳам. Ягонта мухлисат ҳастми? Ягон киса дӯст намедорӣ? Алишерҷон, тунда чи? Аз Низомҷон Азимов. Низомҷон Азимов, кадом сурудша? Ишқи рафта. Ишқи рафта аз Низомҷон Азимов барои ана ҳамин Алишерҷону Фарроҷон. Хорошо, меравад.